дар маҷлисгоҳи Федератсияи футболи вилояти Суғд семинари омӯзишӣ барои гирифтани шаҳодатномаи Д баргузор гардид. Семинари омӯзишии мазкур бо мақсади баланд бардоштани малакаи дониши мураббиёни футболи кӯдакону наврасон бо ташаббуси Федератсияи футболи кишвар ва дастгирии Конфедератсияи футболи Осиё роҳандозӣ гардид. Дар ин чорабинии омӯзишӣ беш аз 20 нафар мураббии футболи кӯдакону наврасон аз ҳамаи минтақаҳои вилоят иштирок намуда малакаи дониши худро сайқал доданд. ба мураббиёни футболи кӯдакону наврасон дастурдиҳандаи Конфедератсияи футболи Осиё мураббии пуртаҷриба Асрор Шораҷабов ҳам ба таври назариявӣ ва ҳам ба тарзи амалӣ нозикӯҳои футболро омӯзонид. Мақсади асосӣ баланд бардоштани савияи дониши мураббиёни футбол ва шинос намудан бо нозикӯҳои футбол, бо футболи муосир ва ба рушди футбол дар ҷомеа мебошад. Аз Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдории худро изҳор менамоям, ки барои мо ҳамин хел шароит муҳайё кардааст. Федератсияи футболи вилояти Суғд албатта дастгирии ҳамаҷониба дорад барое ки амалӣ намудан он нақша чорабиние ки дар мо мавҷуда мебошад, мо ҳаминро ҳозир амалӣ карда истодаем. Маврид ба зикр аст, ки бо ташаббуси Федератсияи футболи кишвар ҳамасола чунин чорабиниҳои омӯзишӣ ба роҳ монда мешаванд, ки дар онҳо садҳо нафар мураббиёни футбол иштирок намуда малакаи дониши худро боло мебардоранд. баъди ба даст овардани шаҳодатномаи Д мураббиён малакаи маҳорати омӯхтаи худро ба шогирдонашон ёд медиҳанд.